додгоҳи дар Русия ҳукм кардааст ки Каромат Шарипов як фаъоли муҳоҷирон ба Тоҷикистон ихроҷ шавад. ҳомиён гуфтанд ба зинаи болоӣ шикоят мебаранд. кӯмаки саривақтӣ Тоҷикистон ба зимистони сарди имсола омода мешаванд. ҷомеаи ҷаҳонӣ низ дар канор нест. طبق پیشگویی آب و هواشناسان زمستان امساله مثل سال گذشته خواهد بود. تخمیناً به حساب میانه 2 و یا 3 درجه می شود. با نظر داشت تجربه‌ای که سال گذشته داشتیم ما آمادگی گرفتیم. و назорати муқаддастарин макони дини насронӣ оромгоҳи Исои Масеҳро мусулмонон бар уҳда доранд. гап нест барои як мусалмон тасарруфи калиди муқаддастарин калисои дини насронӣ канисои қиёмат ифтихор аст. додгоҳи дар вилояти Москав рӯзи 30 ноябр қарор кард ки Каромат Шарипов як фаъоли муҳоҷирон аз Русия ихроҷ шавад. додгоҳи Илибердский Каромат Шариповро ба нақзи қонуни буду бош дар Русия айбдор кардааст. вазорати умури дохила дар вилояти Смоленск ба хулосае омадааст ки ҷараёни ба шаҳрвандии Русия пазируфта шудани Шарипов ғайриқонунӣ сурат гирифтааст ва эътибори шиносномааш бекор гардидааст. Решение суд было в Даге, а порой депортации, когда иностранный гражданин Вич-Спид Тоҷикистона, копия қарор дар вақта мовая албат обжаловать мекунем, чунки ягон бор паспорти гражданин Тоҷикистон гирифтаги нестанд. Прописка шудаги бошад, ва ҳама шудагиам. Асоси паспорт бояд бошад. 25 соли рафтаги нестанд, зиндагӣ кардаги нестанд ҷанда. наздикони Каромат Шарипов мегӯянд таи 10 рӯз бо ӯ мулоқот карда наметавонанд. ҳомиёни Каромат Шарипов бовар доранд ки шикоят аз болои қарори додгоҳ метавонад аз ихроҷи ӯ ба Тоҷикистон ҷилавгирӣ кунад. рӯзи 30 ноябр дар шаҳри Минск ҷаласаи навбатии созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ баргузор шуд. ин ҳамоиш бо ширкати раҳбарони кишварҳои узви созмон ҷараён гирифт ва дар он аз ҷумла президенти Тоҷикистон низ ширкат дошт. дар баромади худ Эмомалии Раҳмон бори дигар таваҷҷӯҳи шариконро ба таҳкими ҳифзи сарҳади байни Тоҷикистон ва Афғонистон ҷалб намуд. аммо агар аз ин бигзарем, яке аз мавзӯъҳои муҳими ҷаласа мулоқоти чашм ба чашми президенти тозаинтихоби Қирғизистон бо раҳбари давлати Қазоқистон буд. дидори Соронбой Ҷенбеков бо Нурсултон Назарбоев дар пасманзари буҳрони маҳдудиятҳо дар марзи ин ду кишвар сурат гирифт ва ҷонибҳо барои эътидоли авзо изҳори омодагӣ карданд. Hurmatli Nursulton Abish bilan suhbatlashdik. Men rahmat aytdim. Sababҳои вазъ дар марзи ду кишварро мо медонем. барои ҳамин ба ин қарор расидем. харитаи роҳе ки ҳукумати ду кишвар таҳия кард мо онро баррасӣ намудем. гурӯҳҳои кории ду тараф онро баҳс ва имзо мекунанд. баъди ин мо муваққатан марзро боз хоҳем кард. аз ду тарафи марз назорат бурда мешавад. се намоянда аз иттиҳоди иқтисодии Авросиё ҳар як мошинро тафтиш мекунанд. ин гуна тафтиш дар марз бо Чин низ сурат мегирад. наздики 2 моҳ мешавад Қазоқистон назорати марз бо Қирғизистонро таҳким дод ва ин тамбашавии бисёр километрии мошинҳоро дар марз ба бор овард. Қазоқистон ин тасмимро мубориза бо қочоқ ва аммо Қирғизистон бошад монеаҳои сунъии тиҷорат унвон кардаанд. бармегардем ба Тоҷикистон. барфи аввал дар Тоҷикистон ки чанд рӯзи пеш шоҳрои Душанбе чанохро баст, пешгӯии обу ҳавошиносонро дар бораи сард омадани зимистони имсола тақвият мебахшад. зимнан барои Тоҷикистон зимистони гузашта пурофаттарин буд. селу тармафароӣ ҷони 20 нафарро гирифт ва садҳо манзили сокинонро вайрон кард. мақомоти тоҷик борҳо изҳор доштанд ки дар танҳоӣ тавони бартараф кардани паёмадҳои офати табииро надоранд. дар пешорӯи сардиҳои имсола ҳафтаи равон ҷомеаи байналмилалӣ барои осон намудани кори наҷотдиҳандагони тоҷик дасти кӯмак дароз карданд. ҳукумати Япония дар доираи барномаи рушди Созмони Милали Муттаҳид техникаи вижаро дар ихтиёри Кумитаи ҳолатҳои изтирории Тоҷикистон гузоштааст. мошинҳои барфробиву ёрии таъҷилии муҷаҳҳаз ва дрону нақлиёти кӯҳгард аст кӯмаки ин кишвар ба наҷотдиҳандагони тоҷик аст.
ба гуфтаи сафири Япония дар кишвари онҳо низ офатҳои табиӣ зиёд ба амал меояд. Аз ин хотир мушкилоти ҳукумати Тоҷикистонро дарк мекунанд. ман итминон дорам ки ин таҷҳизот то андозае барои рафъи паёмадҳои барфрезӣ дар Тоҷикистон кӯмак мекунад. мошинҳои барфрӯбӣ ба вилоятҳои Хатлону Бадахшон ва Суғду навоҳии тобеи марказ тақсим карда мешаванд. ин мошинҳо имконият медиҳанд ки наҷотдиҳандагон ба таври сареъ ба макони барфрезӣ ва офати табиӣ зиёндида бирасанд. ман боварӣ дорам ки то ҳадде вазъро беҳбуд бахшидем. дар маҳаллаҳои офатхези Тоҷикистон ки дар минтақаҳои кӯҳӣ ҷойгиранд, бунгоҳҳои иловагии вокуниши сареъ таъсис дода шуданд ки дар ҳолатҳои изтирорӣ метавонанд бо паноҳгоҳу дороворӣ ва маводи заруриву озуқа таъмин кунанд. тибқи пешгӯии обу ҳавошиносон зимистони имсола мисли соли гузашта хоҳад буд. тахминан ба ҳисоби миёна 2 ба ё 3 дараҷа мешавад. бо назардошти таҷрибае ки соли гузашта доштем, мо омодагӣ гирифтем. чанд рӯзи пеш ҳукумати Тоҷикистон барои кумитаи ҳолатҳои изтирорӣ оинномаи навро тасдиқ кард ки он имкониятҳои наҷотдиҳандагонро тавсея мебахшад. На заседании правительства Республики Таджикистан утверждена... сохтори нав таъсиси хадамоте мисли кӯмаки равониву кинологиро дар назар мегирад. ҳамчунин ин сохтор ташкили гурӯҳҳои нави наҷотдиҳӣ дар қалабрави кишварро пешбинӣ мекунад. ҳамзамон тақвият додани гурӯҳҳои наҷотдиҳӣ дар худи маҳалҳо, яъне ноҳияҳову шаҳрҳо низ дар назар аст. ҳанӯз тобистон наҷотбахшон тавассути барномаи рушди Созмони Милали Муттаҳид аз кишварҳои дигари ёрирасон кӯмакҳо гирифтанд. рӯзҳои наздик аз Чин техникаи вазнин, бульдозеру экскаватор ва аз Русия низ таҷҳизоти наҷотбахшӣ ба Тоҷикистон мерасад. вале ҳоло камбуди ҷиддии сагҳои наҷотдиҳӣ ва таҷҳизоти ҷустуҷӯиву тафтишотӣ эҳсос мешавад. 1 декабр дар саросари ҷаҳон чун рӯзи мубориза бо спид ёд мешавад. дар Тоҷикистон низ ҳар сол садҳо нафар ба ин вируси марговар мубтало мегарданд. тибқи омори расмӣ ҳоло дар кишвар 7378 шахси олуда ба HIV ба сар мебаранд. қонунҳои Тоҷикистон ҳуқуқи гирифторони вирусро ба зиндагии комил маҳдуд намекунад, вале дар ҳаёти воқеӣ аксари онҳо бо мушкилоти зиёд рӯбарӯ мешаванд. бештари мардум аз ҳамнишинӣ бо гирифторони HIV худдорӣ мекунанд, вале ҳамкори мо бо яке аз бемороне суҳбат дошт ки тавонистааст бо зани солим оила барпо кунад. соли 2007 сафар дар Русия зиндонӣ ва мӯътод ба ҳероин шуд. дар зиндон сӯзандору камчин буд. як сӯзандоруро аз 20 то 40 нафар истифода мебурданд. байни онҳо беморони спид ҳам буд. ба мо мегуфтанд ки сӯзандоруҳоро баъди онҳо истифода набарем. аз дарди ҷонкоҳи ҳероин ҳушдори онҳоро намешунидем. баъди раҳо шудан ба Тоҷикистон баргашт. хост зиндагиашро сомон бидиҳад. бо Зарина шинос шуд ва хостанд арӯсӣ кунанд. бар тибқи қонун қабл аз никоҳ марду зан бояд аз ташхиси тиббӣ гузаранд. вақте аз ташхис гузаштем, фақат дар ман норасоии вируси масунияти баданро маълум карданд. сафар мегӯяд бо он гузаштае ки дошт ҳамчунин хабареро эҳтимол мекард. интизор мерафт ки ин вирус дар баданам ҳаст. боз ҳам намехостам бовар кунам. ӯ ба Зарина воқеиятро гуфт ва тақозои буридани аҳд кард. намехост тани солими ӯро ба чунин таҳдиде рӯбарӯ созад. байни мо муҳаббат буд. ҷавобаш ин буд ки барояш фарқ намекунад. мо хонадор шудему баъди як табобати 8 моҳа занам ҳомила шуду дар 3 моҳагӣ фарзандамонро аз даст додем. дарди сахт буд. сафар мегӯяд 1.5 сол бо Зарина зиндагӣ доранд. 3 маротиба ҳамсараш аз ташхис гузашт, солим аст. ҳоло сафар корманди як ташкилоти ҷамъиятист. бо беморони спид сару кор дорад. чун мушовир бо як бемор суҳбат мекардам.
یک نفری سالم با ما بود. خواستم به او بفهمانم که با ما نشست و خیز کردنش او را گرفتار ویروس نمی سازد. بعد یک چند لحظه از جا پریده خیست و به من گفت چون تو بر اینها حقوق زیستن ندارید. حالا هم در جامعه ما با بیماران سپید چنین برخورد می شود چون که اطلاع ضروری به آنها نمی رسد. سفر میگوید با فعالیت جمعیتی خود میخواهد فکر مردم را به بیماران سپید نرمتر نماید. او کار خود را ضرور می حسابد چون که نمیخواهد تقدیر او را کسی تکرار نماید. به فکر من برای آن که یک شخص درک کند خطر چیست، وقت لازم داریم و زحمت زیاد. گزارش کامل درباره تقدیر این گرفتاری HIV را شما میتوانید در سامانه ما www.ozodi.org پیدا کنید. حالا گزارش داریم از شهر بوستانی بیت‌المقدس که از مرکزهای مهمترین پیروان سه دین یهودی، نصرانی و مسلمان به شمار می رود. نزدیک 10 عصر به این طرف مسلمانان نظارت کنیسه قیامت یعنی آرامگاه عیسی مسیح را بر دوش دارند. به گفته روحانیان یکی از عامل‌های حفظ موازنت میان مذهب‌های نصرانی در این عبادتگاه محض حضور مسلمانان است. با فرارسی شام در کوچه‌های مرکزی بیت‌المقدس ادیب جوده مسلمان کلید در دست عازم یکی از مقدسترین مزارهای پیروان دین نصرانی می شود. اولاد جوده چند عصر باز مسئولیت حمایت کلیدی در کنیسه قیامت را بر دوش دارند که بر پایه قصه های نصرانیان جای مصلوب و سپس دفن عیسی مسیح است. از سال 1187 تا امروز ما این وظیفه شرفمندانه را اجرا میکنیم. من این کار را که از پدر به پسر میگذرد از سن 8 سالگی آموختم. 30 سال باز این وظیفه را اجرا نموده. حالا فکر میکنم که کنیسه قیامت خانه دوم من است. اولاد دیگری که نیز مسلمان است اولاد نصیبه ها مسئول کشادن و بستن در کنیسه است. باز کردن در زوری بازو و انگشت های نیرومند را تقاضا می کند زیرا کلید قدیمی 30 سانتی متر درازی و نیم کیلو وزن دارد. تاریخ شناسان می گویند احتمال این پیمان در عصر 12 زمان حکمرانی فرمانده مسلمان صلاح الدین ایوبی بسته شده است و امکان می دهد که نظارت و جمع آوری مالیات نزد دروازه کنیسه را مسلمان ها انجام دهند. سال 1967 در پی جنگ خاورمیانه اسرائیل قسمت قدیمی بیت المقدس را اشغال و اعلان کرد که شهر پایتخت تقسیم ناپذیر دولت یهودی است، ولی جامعه جهانی اعلان اسرائیل را به رسمیت نشناخت و فلسطینی ها می‌خواهند بخش شرقی این شهر مقدس برای پیروان دین‌های مونواتئیستی را پایتخت خود اعلان کند. گپ نیست برای یک مسلمان تصرف کلید مقدسترین کلیسای دینی نصرانی کنیسه قیامت افتخار است. نظارت گوشه های کنیسه قیامت در بین پیروان کلیسای ارتدوکس یونانی، ارمنی و کاتولیک های رومانی تقسیم بوده. بارها عبور یکی از رویه ها به قسمت زیر نظر گروه دیگر باعث جنجال شده است. روحانی شناخته یسکا هرانی میگوید نظارت عائله مسلمان بر کنیسه برای حفظ بی‌طرفی و موازنت میان مذهب‌های نصرانی کمک می‌کند و شیوه فعالیت این کنیسه یک نمونه همزیستی آسایشته بشریت است.
ва рӯзи 2 декабр дар варзишгоҳи марказии душанбе бозии ниҳоии ҷоми тоҷикистон 2017 оид ба футбол миёни дастаҳои истиқлоли душанбе ва хуҷанди шаҳри хуҷанд баргузор мешавад. Барандаи ҷоми тоҷикистон 2017 ба ҳаққи ширкат дар ҷоми АФК 2018 мушарраф мешавад. инҷо барномаи имрӯзро анҷом медиҳем. агар майли хондан ва дидани хабарҳо ва видеоҳои бештарро доред, пас озоди.орг саҳифаи радиои озодӣ дар фейсбук одноклассник ва ҳам канали озодӣ видео дар ютуб барои шумост. ташаккур ки бо мо ҳастед ва бароятон истироҳати хуб мехоҳем.